Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз пешкаши шумо як хонаро мекунем ки ба иҷора дода мешавад. Ҷойгир аст дар 33 микрорайон Анамин Домда, 4 ошуна. Инаҳа худи 33 микрорайон. Инҷа талко мебошад. У навҷада гаи. У болотар агар равем Балх мешавад. Инаҷада бозорчаи 33. Ҷош ҷои бениҳоят хубай. Марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. Ин двори дом мебошад. ҷош беҳад ҷои оромай. Ин тараф агар ҳисоб кунем сеюм падъезд, ҳамин падъезд чорум ошуна. Марҳамат, ҳозир хонаро нишон медиҳам. Марҳамат, навора то охира тамошо кунед. Дар охири навор дар рӯи экран маълумоти пурра оиди хона мебурояд. Марҳамат, дари дар омадаш сразу ина ҳоҷатхона бо ванна якҷоя кардагиам. Хона ҷойгир аст дар 33 микрорайон дар 4 ошуна, бинои 4этажаи советӣ. Сари роҳаи доми вална кадоме агар дидагӣ бошад, иш ошхона яъне кухни мебошад. И двори хонаяй ҳама трезвош пластикӣ. ин меҳмонхона мебошад. хона духонагаяй бо масоҳати зиёда аз 45 метри квадратӣ, кондитсионер дора ва телевизорам дора, спальни гарнитурам дора. ҳозир дуюм хонашам нишон медиҳем. Анаи ай пеши домай бародаро, на сари роҳай ҷа кадом медона наҷра талкояй. У сужда агар айс поён брай бозорчаи Балх мешавад. Ай наздаш гаияй. На марҳамат, хона ремонт дорад. На марҳамат, иш спальни мебошад. тамоми мебелоя дорад. як бори дигар такрор мекунем. Духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар чормошунаи бинои советӣ. ҷойгир аст дар 33 микрорайони шаҳри Душанбе ва ба иҷора дода мешавад 2000 сомонӣ ҳар моҳа. Танҳо оилавӣ ба муддати дароз. Марҳамат, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай.